Имрӯз ма хона барвақт омадем, барои ки мо пагах тӯй дорем. Чӣ рафтестам? Чойхонаи роҳат омадам ва харим қаламау фалон гуфтан. Вале ман намедонам, вай чӣ хеле дидан дар кора. Гуфтама, эх, худо, дузанда духта боша. Куртама дузанда духта боша. Ман медонам, духтагӣ неста. Дута дузанда дутаи додагим ва ё духтагиам. Обычный паплиноан. Куртаи туёна мара дузандаи дигар додагиам. Ҳама медухта бошам, намедухта бошам, худо медонам. Ҳам тайёрӣ ба туй. Займаҳамие ки ҳама духтаро, занҳо дигар метавонанд, ки хонада уборка накунанд, домоработница гиранд, дигар метавонанд, ки авқот напазанд, повар бигиранд, дигар метавонанд, ки хонада нашинанд, бихӯранд, бигарданд бо ёрии апаи Шоира. Апаи Шоира шумода ёд метиҳад, ки чӣ хел пул кор кардан дар кора. Барои ҳамаи кору пул дар кора вообще-то. А пул кор кунира шумо ҳоле намедонед, занҳои хонашин. Барои ҳамин, дӯстони азиз, апаи Шоира шумода ёд метиҳад, ки дар ширкати Атомӣ чӣ хел хонада шиштагӣ пул кор кардан дар кораи ва зиндагира алиш кардан дар кораи. Дар ширкати Атомӣ 200 сомона харид мекунӣ, дар мобайни шаш фарқ надорад, дар кадом давлат қарор дорӣ, фарқ надорад. Самый главный, кори хона дар бадат зада боша, шит дӯстш ҳамаш мешавад. Самый главный, желание пулкоркунӣ дар кора. Барои ҳамин ватсапи апаи Шоира да нависен, шумо да пулкоркуния ёд метиҳад. Хлопнуть по столу, сказать: не отпущу тебя, с собой заберу, одевать кольцо, вести тебя к алтарю, чаще говорить, как сильно я тебя люблю. Измениться это я уже не знаю, закрыв глаза, тебя крепко обнимаю, а мы над пропастью стоим, не замечая, как потеряли мы с тобой.